Салом дӯстони азиз, ононе ки моро тамошо карда истоданд, ба ҳамаи шумо салом. Мана тӯли 2 рӯз аст ки дар студияи Делер Баротов ҳузур дорем. Ба Делерҷон раҳмати калон ки что он нас терпит, чунки талаботҳои ман бисёр ва талаботе ки ман мекунам Делер Баротов ҳамон чизое ки ман мехоҳам мекунам. Ташаккури зиёд ба Делер Баротов ки ба проекти мо ҳозир шуд ва ба умуман ба мухлисони Мариам ва мухлисони телевизион ва радиои Салом гуфтанӣ ҳастам ки бо 1 рӯз ё 2 рӯзи дигар монд ки мо концерти ҳофизаи хушовоз, яъне шогирди ман Мариамро монтаж карда истодаем. 2 рӯз аст ки мо дар студияи Делер Баротов намебуроем, хона мерем, ҳатто шустушӯ ҳам накардем. Ташаккури зиёд ба Делерҷон ва умуман ба ононе ки ба ҳамин проекти Мариам ба ман ёрдам кард. Ташаккури зиёд хусус ба Делер Баротов. Дилаш танг ва он чизе ки мо карда истодем ба фикри ман навигирӣ ва ба дӯсти азизи ман Дима ки ҳама вақт дар ёни мо аст, стилисти Мариам. Мотон, привет. Привет. Мо 3 рӯз, 3-ум рӯз, 2-ум рӯз аст ки дар ҳамин ҷо ҳастем. Ташаккури зиёд ба Делер Баротов ки моро тоқат касодааст ва баъди 1-2 рӯз дисткои моро метавонед аз тамоми гӯшаи канори вилоят ва ҷумҳурӣ дастрас карда бошед. Мо бо шумо ва якчи гуфтанӣ ҳастам ки ташаккури зиёд ба халқи азиз ки он чизе ки ман, Фарух Ёрматов, Дима ва Делер Баротов месозем, фикр мекунем, бо як сатҳи баланд моро қабул мекунанд ва моро тамошо мекунанд. Бениҳоят хурсанд ҳастам ва он чизе ки мо ба шумо медем қабул кунедтон, тамошо кунедтон, мо сараму осмон мерасад. Ташаккури зиёд ва бо як чиро гуфтанӣ ҳастам, камтар гапам бисёр шуд. Ҳамаи ҳамватанони азизро ва подписчикои Делер Баротовро бо омади соли нави 2017 табрик гуфта, ба шумо тансияти хотирҷамъи хонаободиро таманно дорем ва аз Делерҷон ва аз Салом ТВ, аз радиои Салом чизҳои нав ба навро интизор шавед ва тамошо кунед ва лайкҳои худро ба Делерҷон ва командаи телевизион ва радиои Салом лайкҳои худро бимонед. С Новым годом!